хушхабар ба муҳоҷирон ва касоне ки мехоҳанд ба Федератсияи Русия раванд. Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. Аз шумо хоҳиш мекунам ки ин сабти моро то охир хуб гӯш карда ва ба дигарон расонед, то ин ки аз ин хабари хуш бохабар шаванд. Русия пас аз як соли марзбандӣ парвозҳо бо Тоҷикистонро барқарор мекунад. Муҳоҷирон ҳамакнун метавонанд бе мамоният ба Тоҷикистон ё ба Русия парвоз кунанд. Русия якбора ҳаракати ҳавоӣ бо 6 кишварро аз сар мегирад. Дар ин бора ба рӯзноманигорон дар ситоди фаврӣ ҷиҳати пешгирӣ аз паҳншавии сирояти нави коронавирус дар қаламрави Федератсияи Русия хабар доданд. Маълум шуда, ки қарори барқарор кардани парвозҳоро сарвазири кишвар Михаил Мишустин тасдиқ кардааст. Ҳамин тавр аз 1 апрел Русия ҳаракати ҳавоӣ бо Тоҷикистон, Узбекистон, Олмон, Венесуэла, Сурия ва Шри-Ланкаро барқарор мекунад. ситоди фаврӣ барои пешгирӣ аз воридот ва паҳншавии сирояти нави коронавирус дар Русия бо мувофиқӣ бо сарвазир Михаил Мишустин қарор қабул кард, ки парвозҳо бо Олмон, Венесуэла, Сурия, Тоҷикистон, Узбекистон ва Шри-Ланка аз моҳи апрел барқарор карда шавад, изҳор доштанд намояндагони ситоди фаврӣ. Ҳамин тавр ҳафтаи як маротиба ҳавопаймоҳо аз Москав ба Душанбе парвоз мекунад. Инчунин имкон аст ҳавопаймоҳо дар тӯли 7 рӯз як маротиба аз пойтахти Русия ба Тошканд ва Коломбо парвоз кунанд. Федератсияи Русия аллакай бо мақомоти авиатсионӣ Олмон дар бораи барқарор кардани ҳаракати ҳавоӣ байни Москва ва Франкфурт мувофиқа кардааст. ҳафтае 5 маротиба ба шаҳри Олмон парвоз кардан мумкин аст. ғайр аз ин, парвозҳо ба хориҷа дубора аз Барнаул, Белгород, Волгоград, Воронеж, Калуга, Краснодар, Липецк, Налчик, Оренбург, Саратов, Сочи, Тюмень ва Южно-Сахалинск оғоз меёбанд. манбаи хабар аз Спутник TG. хуб дӯстони азиз, худо хоҳад ин хабар хеле хабари хуш аст. аз 1 апрел парвозҳо бар Тоҷикистон ва Русия барқарор мешавад ва иншоаллоҳ ки бар муҳоҷирон ва касоне ки ба Федератсияи Русия рафта натавониста шуданд, ба онҳо низ хеле хуб хоҳад шуд. умедворам ки ин роҳҳо боз шаваду боз мушкилии халқи мо осон шавад, то ба Федератсияи Русия рафта каме ҳам бошад зиндагии худро пеш барем ва пеш баранд. худо нигаҳбон. ин ҳатман ин навори моро ба дигарон низ бирасонед, ки аз ин хабар хушҳол шаванд ва фоидаи мо ва шумо ҳаст. худо нигаҳбон.